салому алейкум, хуш омадед. Кадоме ки эфирда қарор дорад, метавонед дӯстонатонам даъват кунед. насиб карда бошад, савол ҷавоб мекунем. чӣ савол дошта бошед, саволотонро пешниҳод кунед. мо кӯшиш мекунем ки ҷавоб гардонем дар саволои шумо. ягон кас ҳаст эфирда? як бор ягон чӣ нависед ку иҷоба мебурад гафотон. комментарияда ягон чӣ нависед як бор. салому алейкум дӯстони азиз. дӯстои худатонам метавонед ки ба эфир даъват кунед. алейкум салом. имрӯз камтарак савол ҷавоб мекунем. марҳамат, ягон савол дошта бошед метавонед ки пешниҳод кунед. мо шуморо кӯшиш мекунем ки ҷавоб диҳем. моро як кас тамошо карди сайне ки дета лайка интересно. ягон савол бошад марҳамат метавонед пешниҳод кунед. имрӯза эфира ба хотири чӣ кардем? Ба хотири оне ки тӯли чанд кашидами ютубда эфир набаромада будем. савол ҷавоб мехоҳем кардан. марҳамат, ягон савол дошта бошед метавонед саволотонро пешниҳод кунед. мо тайёр ҳастем ки шуморо ҷавоб гардонем. ассалому алейкум. шаби шуморо бахайр бошад.
سه کس شده در کیفیرده. السلام علیکم، شب شما را بخیر باشد. خوش آمدید. اپای خدیجه، منیره، شریپова، فارا. السلام علیکم، شب شما را بخیر باشد. خوش آمدید. مستانه، خوش آمدید. السلام علیکم. کم کم уже одамон ҷамъ шудестанд. марҳамат, саволотонро пешниҳод кунед дӯстони азиз, мо шуморо ҷавоб мегардонем. Не, фаро не ки нашинохтамтон рости гап. Кин шумо? ҳами хел чашмаки ман, чашмаки ту карда мешинем. дӯсти ма бошӣ, худованд нигаҳбон бошад. дар ки ҷое ки бошӣ набошӣ. бинед дӯстони азиз, ина якум савол пешниҳод шид. апай хадича савол додааст ки саволи ман, шахсе ки омӯзиш гирифтан намехоҳад, ба фикри шумо проблемаш дар чи аст, мушкилияш дар чи аст? Медонед, омӯзиш гирифтан ин ба зиндагии худ як дигаргунӣ, як навовариро овардан аст. омӯзиш гирифтан ин иваз кардани фикрронии шахсияти хиш аст. вақте ки одам намехоҳад ки омӯзиш гирад, ин аз он шаҳодат метиҳад ки одам намехоҳад ки дар зиндагии аш ягон навгониро дохил кунад. вай ҳамаи чи устроиват кардистай. вай аяму положение ки ҳастай, положенияш маҳқул шай. мехоҳад ки ҳамихел зиндагӣ кунад то охири умрша, и ҳамихел мурда равад. ҳамихел барои чи бисёре аз одамон омӯзиш гирифтан намехоҳанд? барои он ки вай ҳозир натиҷа, яъне маззаи результати омӯзиша надидагиам. ин намедонанд. вақте ки одам болои худаш чӣ қадар зиёд кор кард, дар зиндагии вай ҳамон қадар зиёд навгониҳо, дигаргуниҳо пеши роҳаш мебиёянд. бисёр имкониятҳои калон кушода мешавад. овозе ягон кас дига нест. имкониятҳои калон кушода мешавад дар пеши вай ва ин имкониятҳоро вай метавонад ки хуб истифода бурда зиндагиша куллан иваз кунад. медонед, омӯзиш, вақте ки одам омӯзиш мегирад, вай фикрониша иваз мекунад. аввалин дараҷа фикрониша. ва вақте ки фикрониша одам иваз кард, вай метавонад ки худаша ба як шахсияти муваффақ табдил диҳад. бинед, дар зиндагӣ, дар ҳамин тӯли ҳаёт одам танҳо як кори бузург карда метавонад, ин шахсияти худаша сохтан. агар ки мо шумо тавонем ки ҳамин шахсияти худамонро созем, личности ба қуввати худамонро созем, ин барои мо кӯмак мекунад ки оянда ҳаётмона хуб гузаронда тонем. бинед дӯстони азиз, як чиз дигара мехоҳам барои шумо қайд кунам. инсоният ҳамин ҳаётмона биё мегирем тақсими ду мекунем. масалан, агар ки мо шумо 60 сол умр бинем, 60 сол тақсими ду мекунем, 30 сол 30 сол. ё ки агар 80 сол умр бинем, ҳар каса тақдираш вобаста ки чанд қадар умр мебинад. 80 сол бинем, мисол 40 сол 40 сол. ва ҳамин умра тақсими ду мекунем. қисми аввали ҳаёт 40 сол ва қисми дуюми ҳаёт 40 сол. агар ки мо шумо мисол агар 80 соли примерно мегирем, умр бинем, агар 40 сол 40 сол. ва ҳамин хел қонун аст дар зиндагӣ ки ту бояд ки яке аз қисмҳои ҳаётада азоб кашӣ. ин
амин чиза шумо хуб дарк кунед. или аввали ҳаётатонда шумо мубориза мебаред, азоб мекашед, то ин ки қисми дуюми ҳаётатонда роҳат кунед, зиндагии орзуҳотона кунед, или дар қисми аввали ҳаётатон танбалӣ мекунед, аз ҷотон намеҷунбед, худтона маҷбур намекунед, худтона ғам наметиҳед, ин қисми дуюми ҳаёт баъд сахт азоб мекашед. баъд дар даври пирӣ дигар сахт чӣ хел гӯем пушаймон мешавем ки баъд дер мешавад. ӯ вақта дигар энергияи кам аст, ӯ вақта дигар вақтмон кам аст, ӯ вақта дигар қувваи пешина нест. барои ҳамин сахт мо азоб мекашем. барои ҳамин муҳим аст ки чӣ қадар барвақттар мо дарк кунем ки ҳама чиз дар дасти мо аст, дар ихтиёри мо аст ва мо метавонем ки ҳамаша ба куллӣ иваз кунем, ана ҳамон қадар барвақттараш хубтару беҳтар аст. ва одамое ки намехоҳанд дар зиндагишон ягон дигаргуния биёранд ва омӯзиш гиранд, ман мехоҳам гап занам ки ин хел одамо як рӯз не як рӯз вақташ мебиёяд, ё да осознанност пайдо мешавад, ё як рӯз не як рӯз мефаҳманд ки ҳамин чиз ва ёда дар кор буд, хоҳед нахоҳед шумо. просто инсоният ҳамин хеле аст ки вақте ки масалан агар ману шумо дӯст бошем, вақте ки шумо мара хуб мешиносед, ман ягон гапи серьёзни шумода гап занам, ягон гапе ки шумода дар кор бошад, ягон гапе ки дар шумо таъсири хуб расонад, вақте ки ман ин гапҳоро шумода гап мезанам аз сабабе ки ман шумода шиносам, аз сабабе ки ман шумода дӯстам, аз сабабе ки ман шуморо масалан гӯем ҳурмат мекунам, ҳамин гапи шуморо серьёзна қабул намекунам. ин чиз 100% мешавад. бисёри одамо ҳастанд ки хел шумо гап мезанед серьёзна қабул намекунанд. и ба чӣ оварда мерасонад? и ба он оварда мерасонад ки як рӯз не як рӯз ҳамон гапе ки шумо мада гуфтед омада лозим буд, баъди 5 сол, баъди 10 сол, ё ки намедонам баъди 1 сол, ё ки баъди 3 сол, ҳамин гапа, ҳамин ҳодисара, ҳамин кора ман аз сар мегзаронам. ва дар ҳамин ҳолате меғалтам ки баъд фикр мекунам ки ҳамин кора мада гуфта буд, 3 сол пеш ҳамон одам гуфта буд, агар ман ҳамин кора мекардам, ози имрӯз ин хел шаташа намехӯрдам. фаҳмидесен? ҳамин ҳолат қатӣ ман як рӯз пеш вохӯрдам апай Хадича, якта духтарак ҳаст дар командаи шумо. қатӣ ҳамин духтар мо гудета як 5-6 моҳ пеш гап зада будем. аввал вай дар худаш бовар надошт. ман вайда вақте ки якум бор гап занам фаҳмондумаш ки чӣ хел имкониятҳои бузург аст, чӣ хел метавонад зиндагиша иваз кунад, чӣ хел метавонад пешравӣ кунад. лекин ҳамин духтар маро серьёзна қабул накард. вай ҳамин хел ханда қатӣ, ҳамин хел суханои ма вай дар интересни ғалат дида, лекин серьёзна қабул накард. ва ҳамин хел ҳолате шид ки ина бинед ака баъди 6 моҳ вай духтар рафту, мега ки ман як компания дигар рафтам, вай компанияда 5 та маҳсулот ай, ҳамин 5 та маҳсулот қатӣ ва ё реклама кардесан, одамошонда омӯзондесан ва одамо ҳамин 5 маҳсулота фурӯхта бизнесшона пеш бурдесан, зиндагишона пеш бурдесан. баъд мега дар сари ман ҳамин хел осознанност, фаҳмиш пайдо шуд ки бес дар компанияи мо ай 10 000 намуд маҳсулот зиёд ай. имкониятҳои компанияи мо дорад аз имкониятҳои ёро 20 маротиба 100 маротиба дида зиёд хубтару беҳтар ай. ман барои чӣ агар меҳнат ҳаракат накунам? ва вақте ки ман бо айсар навистам қатъи ҳамин духтар гап задам, мега ки ҳамон 6 моҳ пеш гапое ки шумо гуфтед ҳаваё наам ина мада баъд наам омадестай. барои ҳамин қа дар зиндагӣ кадоме ки ҳатти шумо вомехӯрад, кадоме ки шумо да як сухан гап мезанад, кадоме ки барои шумо як роҳа нишон медиҳад, шумо як чиза хуб дарк кунед ки и случайно нестай. Случайности в нашей жизни не бывает. Ира шумо 100%, 100% дарк кунед, ҳамин чиза хуб буфаҳмед. дар зиндагии мо случайност намешавад. мо шумо ҳар як чизе ки ҳастай, ана ҳамон роҳмона қадам ба қадам рафтесем. қадам ба қадам. Просто ин хел астайда
ҳастанд бисёри одамое ки ва ё ҳамин роҳе ки шумо интихоб кардеду дар ҳамин роҳе ки шумо мехоҳед ки пешравӣ кунед, ҳастанд одамое ки баъди шумо 1 сол баъди шумо мебиёянд, ҳамин хел шупас давида карда мераванд, дар натиҷае ки шумо мехоҳед мерасанд. И шумо месед ҳамин хел ҳайрон мешед, шок дар меафтед, меҳед ки ман 1 сол 2 сол шид харвори пахат кардесам, вообще результатам нола. Ки буд чӣ буд сразу омад ҳамин хел рафт. ҳамин хел мешавад. ҳамин хеле ҳодиса қадри рӯбарӯ шудагиен дар зиндагӣ. агар маро фаҳмидеса бошен, дар ҳамин комментарий ягон плюса ягон чи нависед ки ман бифаҳмам ки барои фаҳмидесем. Супер. ана ҳамин хел шидагием. медонед барои чӣ? Барои ки ҳар як кас дар зиндагӣ роҳи худаша дорад. ҳамин чиза хуб дарк кардан дар кор. ҳар як кас дар зиндагӣ роҳи худаша дорад. баъзе мо роҳмон ҳамин хел аст ки мо бояд ки 100 қадам монем ба мақсадмон расем. ҳастанд одамое ки ва ё агар 1 қадам монанд дар он мақсад мерасанд. роҳи ва ё ҳамин хелай. ҳастанд одамое ки 10 қадам монанд мерасанд. ҳастанд одамое ки ва ё 1000 қадам лозимай барои дар он мақсад расидан. вақте ки шумо ҳамин роҳа интихоб кардед ва дидесед ки ҳастанд одамое ки аз шумо да пеш рафта муваффақ шидестанд, шумо просто як чиза дарк кунед. вай роҳи худаша рафтестай. И завидовать кардан дар кор нестай. Просто қарсак задан дар кор, и роҳи худатона идома дитен. роҳи худатона шумо бояд ки идома диҳед. Да канса рафтан. медонед дӯстони азиз, ман як читон мехоҳам гап занам. як чизи бениҳоят муҳим. дар зиндагӣ аз ҳама кори осонтарине ки ҳар яке мо шумо карда метонем, ин таслим шиданай, ин сдаваться карданай, ин аз мақсади худамон даст кашиданай. аз ҳама кори осонтарин, аз ҳама коре ки ира любой кас карда метонад. ай мақсад даст кашидан, аз орзуи худ даст кашидан, ба сӯи мақсади худ дигар ҳаракат накардан, фурӯхтан мақсаду ниятҳои ояндаи неки худата аз ҳама кори осонтарин аст. ва ин кора ма шумо да гарантӣ метиҳам ки 200% любой одам карда метонад. лекин то ба охир ба сӯи мақсади худ ҳаракат кардан, то ба охир меҳнат кардан, то ба охир ҷангидан, 1000 маротиба шикаст хӯрдӣ, боз аз ҷот бархестиву боз бисмилло гуфта ҳаракат кардӣ, на ҳамаи кора карда метонад. шумо бо ман розӣ ҳастед? на ҳамаи кора карда метонад. фаҳмидисен? ва ҳамин чиза мо шумо бояд дарк кунем, азизони дил, ки дар зиндагӣ агар ки шумо хоҳед ки дигаргунӣ ба вуҷуд биёяд, шумо бояд ки як чиза дарк кунед ки ин дигаргунӣ болезни намешавад, яъне дардовар мешавад барои шумо. ина хуб дарк кунед. агар шумо хоҳед ки шахсияти орзуҳотона созед, шумо да дар коре ки аз шахсияте ки дар дохили шумо айни ҳол аст, танбал аст, намехоҳад ки корҳое ки лозим аст ҳамон корро анҷом диҳад, аз ҳамун шахсият бояд ки даст кашед. ӯ шахсият дар дохили худтон бояд ки бикушед. фаҳмидесед? аввай ин кора кардан осон нестай. ин кора озима мегум. ин кора кардан осон нестай. вақте ки мо мехоҳем ки дар зиндагимон ягон дигаргунӣ шавад, вай одатҳое ки пештара буд дар мо, дар шахсияти мо одатҳое ки пештара буд, ва ё ҳеҷ вақт намехоҳанд ки мо дигар шем. барои чӣ? барои ки ва ё омӯхта шидагианд. ва ё да ҳамин хел хубтарай. ва ё намехоҳанд ки худшонро ғам тиҳанд. мефаҳмед? барои ҳамин шумо як чиза дуруст дарк кунед ки дар зиндагӣ ҳар як шахсият интихоб дорад, вибр дорад.
дар зиндагӣ ҳар як шахсият вибр дорад, интихоб дорад. мо шумо метавонем ки интихоб кунем ки 2-3 сол азоб кашем, шахсияти худамонро дигар кунем. Ин осон нест. Ин сахт меҳнати калонро талаб мекунад. 2-3 сол азоб кашему шахсияти орзуҳоамонро аз пай сохтану шем. Мо метавонем ҳам хел кунем. Ё ин ки мо шумо метавонем ки 40 сол, 50 сол рафта дар тай дасти шахсияте кор кунем ки вай орзуи худша шуморо истифода бурда амалӣ кардеса. интихоб дар дасти худи шумо аст. барое ки аз мақсади мондаатон даст накашед, шумо бояд ки якта сабаби қавӣ дошта бошед. медонед барои чӣ одам ҳаракат мекунад ба сӯи мақсадаш? барои чӣ ҳаракат мекунад? раҳмати калон. шумо метавонед мада ҷавоб диҳед дӯстони азиз? барои чӣ одам бояд ки ба сӯи мақсадаш ҳаракат кунад? чӣ чиз бояд ки вая двигат кунад? ранги топлива, ранги бензини газа саряркае ки мошина ба ҳаракат медароранд, одама бояд ки чӣ ба ҳаракат бидорад шо ки ба сӯи мақсадаш ҳаракат кунад? ба фикри шумо биёед савол ҷавоб мекунем, шуморам ҷавоб диҳем, шуморам актив нишед, мо остона кор бифармоем. ба фикри шумо чӣ? ҷавоботон интизорам. ба фикри шумо як бор я савол такрор мекунам. ба фикри шумо ина шумо як мақсад доред ва мехоҳед дар ин мақсадтон бирасед. ба фикри шумо барои чӣ шумо бояд ки ҳаракат кунед ба сӯи мақсадтон? барои чӣ? ҳеҷ ка ҷавоб наметиҳад. бинед дӯстони азиз, натарсед шумо ки яке ҷавоби ман хато боша, яке ман нодуруст гап занам, ё ки ягон кас ба ҳоли ман механдад. ин канали мода, ин группаи мода хеле гап нестай. шумо фикри худатона доред ва ҳатман шумода муҳим аст ки фикри худатона баён карда тонед, гап зада тонед. фаҳмидесед? агар ки мо шумо ёд нагирем фикри худамонро баён кардан, пага азоб мекашем. ассалому алайкум. иброҳимзода ҳасан, хуш омадед. ягон кас метавонад фикри худашро гап занад? просто як ҷумла қати метавонед гап занед. просто барои чӣ ман бояд ки ба сӯи мақсадам ҳаракат кунам? ҳамин қуввае ки дар дохили ман пайдо мешавад, ҳавай бояд аз куҷо пайдо шавад ки мара мотиватсия диҳад ки ман ба сӯи мақсадам ҳаракат кунам? ягон кас намегӯяд? фикри худатонро гап занед. хорошо, тогда биё ман худам гап мезанам. ина бинед, ман кӯшиш мекунам ки оддитар фаҳмонтон, штобе ки фаҳмиданаш қӣ нашава барои шуморо. масалан бинед, мо хӯрок мехӯрем. барои чӣ? барое ки гурусна намонем, барое ки қувва гирем. масалан мо хоб мерем барое ки энергияи дохилимона аз даст надиҳем. масалан мо кор мекунем барое ки пул ба даст биёрем, зиндагиро пеш барем. ҳар як чиз, ҳар як коре ки мо мекунем ба худаша якта смисл дорад. ба худаша якта смисл дорад, мафҳум дорад ки барои чӣ ман бояд ки ҳамин кора кунам. фаҳмидесен? ва мо шумо вақте ки дар пеши худамон мақсад мемонем, ягона
топливое ки моро двигат мекунад ин смислай ба хотири чӣ? як бор худатона савол диҳед. Ба хотири чӣ ма ҳамин кора кардестам? Ба хотири чӣ? ба хотири фарзандот, ба хотири падару модар, ба хотири шахсияти худат, ба хотири дигарода хизмат кардан? намедонам, ҳар кас ҳар хел ба худаша сабаб дорад. лекин муҳимияташ ҳамин аст ки мову шумо бояд ки смисл дошта бошем. мову шумо бояд ки сабаб дошта бошем. агар ки шумо надошта бошед сабабе ки ба хотири чӣ ман ҳамин кора кардесам, бесполезне ин кора кардан. бесполезне ин кора кардан. барои чӣ? барои ки шумо меред, мезанед, хеле ацистенку биёш меанку, мезанед, охирда ҳичи. барои чӣ? барои ки шумо намедонед ки барои чӣ ҳамин кора кардесед. барои ҳамин хеле муҳим ай дӯстони азиз, ҳамин чиза хуб дарк кунед ки барои мо шумо муҳим аст ки дар чӣ коре ки мо шумо намекунем, мо смисл пайдо кунем, як маъне пайдо кунем. смисл маъне мешавад. як маъне пайдо кунем ки барои чӣ мо ҳамин кора кардесем, мақсади мо чӣ ай, чӣ натиҷа мехоҳем ба даст биёрем. вақте ки маъне пайдо шид, смисл пайдо шид, баъд дар дохили мо энергия пайдо мешавад. энергия пайдо мешавад ва мо ҳамон корро мекунем. фаҳмонда тонистам? фаҳмошид? хоб марҳамат, ягон савол дига бошад метавонед саволатонро пешниҳод кунед. оиди смисл бо дар кадоме ки дар қатъи мо ҳамкорӣ мекунанд дар тренинги рӯзи якшанбеда бо хубтар мефаҳмонам. бисёр гапҳои бақувват гап мезанам иншоалло рӯзи якшанбе. марҳамат дӯстони азиз, ягон савол бошад пешниҳод кунед. дӯстонатон даъват кунед ба эфири мо. як кори хуб кунед. пӯст дароян, саволошона тиян. чизе ки аз дасти мо мебиёяд мефаҳмем, ҷавоб метиҳем. ассалому алайкум. хуш омадед мафтуна. аллакай эфирда 7 нафар шид. марҳамат дӯстони азиз. ки чӣ саволе ман медонам ки ҳамин одамое ки бинед, ҳамин одамое ки ҳозир ҳамин эфир диромадагианд ку, шумо просто так диромадагӣ нестен. шумо просто так диромадагӣ нестен эфир. як бор худтон аз савол тиҳед, барои чӣ именно шумо ҳамин эфир диромаден? пуррай мардум, пуррай одамое ки бояд бидуранд, лекин именно барои чӣ? ин барои шуморо сигнал ай. ин барои шуморо сигнал ай ки шояд чизе шумо мехостед, шояд чизе дар сартон чӣ саволе ки буд, ин ҳамин эфира шумо ҷиқидео диромаден, ай пештон пайдо шид, намедонам ёки ягон объявлениша дидед. ин эфира ман ягон ҷо реклама накарда будам, барои ҳамин ха 6 нафара иҷода. на просто ҳамин хеле як хоҳиш пайдо шид ки суҳбат кунам, ягон каса ягон хубӣ кунам, ягон тавсияш диҳам, ҳамин хел диромадам эфир. бе ягон реклама, бе ягон чиз. просто хостам ки ягон нафъе расонам мардумда. ана ки одамое ки дар ҳамин эфир ҳастен, бе ягон шарм доштан, бе ягон хеле фикр кардан ки саволои шумо хандовар метавад истусу, саволотона тиед. ман чанд қае ки аз дастам мебиёяд фаҳмиш дорам, шумода ҷавоб метиҳам. дар кадом соҳае бошад фарқ надорад, саволотона тиед. соҳаи илм аст, соҳаи зиндагӣ аст, соҳаи бизнес аст, соҳаи кор кардан болои шахсияти худ аст, соҳаи диндама да савол натиҳед, соҳаи политикада савол натиҳед. ман ин коруда кор намегирам. дигар соҳаода марҳамат.
як ина савол шуд. як хел одамо метарсанд, бояд натарсӣ, ҳаракат кунӣ. тарс одамо ақиб мезанад. тарсидӣ наметунӣ пешрафта. ина фарқ кадоме аст намедонам, лекин боз як суханои бениҳоят хуб гап зад, дуруст гап зад ки бисёре одамора яке аз сабабое ки ваёра пеши раҳшона мегирад ва намемонанд ки ваёда мақсадшон расанд, ин тарсай. медонед, ман мехоҳам як чиз гап занам. он чизе ки шумо дар зиндагӣ мехоҳед, меган аз он тарафи тарси шумо ҷойгир аст. он чизе ки шумо дар зиндагӣ мехоҳед, аз он тарафи тарси шумо ҷойгир аст. ва барои он ки тарсро мо аз шахсияти худамон дур кунем, мо шумо дар якчанда корҳо дар кор аст. ман мехоҳам барои шумо гап занам ки тарс худаш ин як эҳсосоти дарунӣ аст, дохилӣ аст. ва ягона чизе ки боз мода тарса зиёд мекунад, ягона чизе ки боз мода намемонад ки пешравӣ кунем, ин ана ҳамон шахсияти танбали дохилии мо аст, ки вай меяд ки ягон кора мехоҳӣ ки анҷом ти, меяд ки nak айдаса намебиёяд, ами хел ҳалаҳалат мекунад дарунакӣ. ту да ягон душман дар кор нест, амун дохили худат як душмани ям қашадиит аст ки яке айдаса намебиёяд, яке ба ҳоли ту механданд, мардум чӣ мегӯянд, ҳамсоё чӣ мегӯянд, кора намешавад, айдаса намебиёяд. ами хел шидагиен. шумо ягон бор вақте ки мехостем ки ягон кора анҷом диҳед, яке дар дохили шумо, дар фикри шумо, дар майнаи шумо ҳамин гапҳо сар шид. до одам гап заде сехати худаш. ассалому алайкум Матлубахон Саторова. бинед, мушкилиҳо дар рафти бизнеси мо шумо барои чӣ дода мешаванд? барои он дода мешаванд ки худованд дар зиндагии мо мушкилиро барои наказанӣ наметиҳад, барои он наметиҳад ки мо азоб кашем. худованд мушкилиро барои он дар зиндагии мо метиҳад, дар бизнеси мо метиҳад ки мо шумо ҳамин мушкилиро ҳал карданашо омӯзему, бақувваттар шем, зинаи баландтар равем. Матлубахон, ман шумода як чиз мехоҳам гап занам. ҳозир ибрагимон айсаги як чи нав ёд гирифтан хостам. Молодец, ту умничкаи. ина Матлубахон, ман шумода як чиз мехоҳам гап занам. бинед, зиндагӣ ба монанди бозӣ аст. ин агар шумо ягон дар телефонтон ягон бозӣ дошта бошед ё ки кӯдакотон агар бозӣ кунанд, бинед ҳамин любой бозӣ барои худша уровень дорад. уровень 1 2 3 4 5 6 ҳамин хел рафтан мегирад то чанд уровена. ва вақте ки шумо якум уровень мебиёед, якум уровень содаҳай, осонай, ва як теза мегзарин. а дуюм уровень бо қиинтар мешавад, сеюм уровень қиинтар мешавад, чорум уровень қиинтар мешавад, панҷум уровень қиинтар мешавад. ва шумо дар корае ки дар ҳар як уровень як бор не, ду бор не, ҳамин бозирам аҳамият диҳед. баъзе одамо як борда мегзаранд, баъзе одамо 10 борда бозиш мекунанд, ба мегзаранд дигар уровень, баъзе одамо 100 бор бозӣ мекунанд, ба дигар уровень мегзаранд. ҳамин дам шумо дар кора ҳамин чиза дарк кунед ки ҳамин зиндагии мо шуморо ба монанди ҳамин бозиай. рӯз ба рӯз мо шумо ҳамин хел бозира ҳар як уровеношо боло буромадистем. а бозии зиндагии мо шумо ҳамин мушкилиҳое ки дар роҳи мо мебиёянд. вақте ки шумо як мушкилиро ҳал мекунед, шумо уровени баландтар мебуроед, сифати зиндагии шумо беҳтару хубтар мешавад. ира хуб дарк кунед. сифати зиндагии шумо беҳтару хубтар мешавад, плюси ин зиндагии шумо интереснитар мешавад. ва боз як қонуни дигар аст ки зиндагӣ ҳамин хел қонун дорад ки то шумо ҳамин мушкилиро чӣ ки дар бозӣ як уровена то ҳал накардӣ, уровень дигар буромада наметонӣ.
در زندگی هم همین خیلی است که تا شما همین مشکلی را حل نکردین، شما چی زینه نو در زندگی بهتر و خوبتر در برآمده نمیتونین. فهمیدین؟ برای همین وقتی که وایو همین خیلی بیزنس پاس دادن مثال نوباوری خودشون پیشنهاد کردن، این پروسه مو یک ویزف بود. این همین خیلی چرا که هر سال میلیون تا همین خیلی امتحان میشید در پیش بیزنسی ما پرابلم میشید، این هم پروسه هم خیلی یک پرابلم بود. این هم خیلی یک اوج گرفته بود، اوزی خاموشی. فهمیدین؟ این پروسه یک ترند بود، مردم قبیلانش اوزی خاموشی، اوزی همه کارش پیش برده سه شکر خدا، همه حرکت کرده سای. و ما شما رو میخوام توصیه دیم که هیچ وقت دلمونده نشین، هیچ وقت دلمونده نشین. اگر که خداوند نمیخواست که شما در همین ساحه حرکت کنید، پیشروی کنید، اولین درجه شما را با این شرکت با نزدیکاتون شناس نمیکرد. فهمیدین؟ این چیزا خوب درک کنید. انا کو بینید وقتی که ما همین اوروینوی زندگی رو میگذاریم، هر یک زینه گفتم خوبتر و بهتر میشود. اینا مطلوب خون شما بینید. ما یک پیشگویی میکنم برای شما رو گپ میزنم. زندگی حاضره شما از زندگی 5 سال پیش که شما داشتید حاضر دیده بهتر و خوبتر است. حاضر درآمد شما بهتر و خوبتر است. حاضر اطرافیان شما بهتر و خوبتر هستند. любой одам вақте ки худашро ба гузашта муқоиса мекунад, ҳозир шумо беҳтару хубтар шидагид. барои чи? барои ки определёни уровенҳоро баромадагид дар зиндагитон. барои ин дар зиндагии шумо дигаргунӣ омадистай, дигаргунӣ пештар шидистай. одамое ки дар эфире хоҳиш мекунам ҳатман лайк монед, ҳатман эфира падилитса кунед, шутоби ки дигарронам бинанд. чӣ қадаре ки шумо дастгирӣ мекунед, комментария нависед, ҳамон қадар эфири моро бисёртар одамо дида метавонанд, бисёртар одамо нафъ гирифта метавонанд. برای همین قرار شما هیچ وقت دلمونده نشین. مطلوب بخون هیچ وقت دلمونده نشین. فقط تپید کنین، حرکت کنین با سوی مقصدهای خودتون. میگن که کشتی غرق میشود نه در اون حالتی که وی بر روی بحر رفته است، وی غرق میشود در آن همون حالتی که در داخلش آب میدراید. و من میخوام برای شما گپ بزنم که مهم نیست که دیگران درباره ما و شما، درباره کاری ما و شما، درباره بیزنس ما و شما چی میگن. مهم اون است که ما خودمون با شخصیت خودمون چی میگیم. ما خودمون اوید زندگی خود، اوید کار و فعالیت خودمون چی خلاصه برآوری میکنیم. انا همین مهم است. فهمیدین؟ برای میخوام عقلتون در سرتون گیرین، بسیارتر بالای خودتون کار کنید، فکرانیتون رو عوض کنید، در بیزنس هم پیشروی میشود. برای که بیزنس شما این اتراژن شما است. بیزنس شما هیچ وقت شما را گذشته نمیتوند. چقدر که شما فهمیش داشته باشید، همون قدر بیزنس شما پیشروی میکند. خب اینجا در حسن ابراهیم زاده نویسه، اول امید نویسه با امید نویسه. مرحمت دوستان عزیز، باز یکم سوال دیگه باشد مرحمت میتونید سوالتون رو پیشنهاد کنید. کی چی سوالی داره مرحمت پیشنهاد کنید. سوال نیست؟ برای که افیر ما ایجاد رکلام نکرده بودیم مخی، پروست همین خیلی که در اومدم افیر. هیچ گپ ندارد. ما دا количество لازم نیست افاره، ما دا качество در کارای. اما آدمای لازمی، آدمایی که باید در کارن هوای درویان بسای. علیکم سلام، خوش آمدید. ما جا سوال جواب کردیم برادر جان.
бародарет, хоҳарет. савол ҷавоб. оиди чизе ки дар зиндагӣ ягон савол боша дар сартон, метавонед саволтонро пешниҳод кунед, мо кӯшиш мекунем шумото ҷавоб диҳем. боз ки чӣ савол дорад? марҳамат, пешниҳод кунед саволотонро. не, мо проблемаҳои шуморо ҳал намекунем. проблемаҳои шуморо худтон ҳал мекунем бо кӯмаки худованд. мо метавонем ки барои шумо ягон роҳ нишон диҳем, ягон сабаб шем. дар зиндагӣ худованд барои мо шумо чизе медиҳад, чизе нишон медиҳад, чизе меомӯзонад, ҳама вақт тариқи ягон кас меомӯзонад. просто ягон чиз намешавад. ягон одаме пайдо мешавад дар зиндагии шумо ки барои шумо ягон чиз меомӯзонад, ягон чиз медиҳад, ягон чиз мефаҳмонад. ассалому алайкум. раҳмати калом хоҳарҷон, раҳмат. видео бисёр бор овардагем ку, бисёр бор овардагем, бо видеои русчам буровардан. дар канали марам видео ҳастай. медонед барои чи ҳамин одамо аз командаи шумо мераванд вақте ки хеле ягон кас ягон проблема мекунад? вай одамо худашон дар зиндагӣ ҳамихе одамои слабиянд, одамое ҳастанд ки нобовар ҳастанд, одамое ҳастанд ки ваё ҳамин ждат карда буданд ки ягон проблема шава, ягон баҳона шава, чтобы ки ҳавая баҳона кунанд, дига кор накунанд, дига пешравӣ накунанд. фаҳмидистин? шумо ҳеҷ вақт хеле одаморо айбпӯшон надавед. ҳеҷ вақт хати хеле одамо корам накунед, бизнесам накунед. одамои бақувват дар кори ҷаба. ассалому алайкум яҳёҷон. сози хуби саломатиёт созай, зиндагиёт созай, коракот созай. марҳамат дӯстони азиз, ягон савол бошад пешниҳод кунед. бинед бародарҷон, ман ин эфира хеле ба мақсад ягон чи накардам ки ягон чия реклама кунам. просто ин барои суҳбат кардан буд. ки чӣ савол дорад, саволоша тияд, ман ҷавоб метиҳам.
маъқул шид ҷавоби ма гирифтад аз зиндагиш кор кунад, пешравӣ кунад. маъқул нашид ҷавоби ма, ҳичи бо ба ҳамон ақли худаш кор кунад. ягон савол нест дига. масалан чӣ савол? шумо ба фикрам каме эфир настроениятон тенҷ буд ва хушкунӣ даромаде намиҷа. тиен чӣ савол метиен? Тиен саволтона. шумо аввал камтар дар бораи худтон гап занед. дӯсти ҷонӣ ҳастед ки инҷа номаш. шумо кӣ, аз куҷо, чӣ кора, чанд сола, кадом соҳада фаъолият мекунед? дар бораи шумо ягон чиз маълумот гирем, фаҳмем, ба шумо дар ягон тавсия додатонем. охир ин бародарон шух будаед. не бародарҷон, паспортаро инак паспортат мода лозим нест. просто савол тиен. чӣ савол дорен? Саволтона тиен, ман кӯшиш мекунам ки шумо ҷавоб диҳам. дорен ягон савол? дига одамое ки тамошо кардестен, хоҳиш мекунам чашмаки ман чашмаки ту накунен. мол ёшем бародар. шумо аввал саволои мада ҷавоб диҳем, ба ман шумо ҷавоб метиҳам. мо инҷа эфир биромадем ки дар бораи ма гап назанем, дар бораи шумо гап занем. марҳамат дӯстони азиз, боз ягон савол аст, пешниҳод кунед. ман китоб мехонам, маъношро намефаҳмам. бародарҷон, бародар бошед ё ки хоҳар бошед, бародарҷон, шумо метавонед ки камтарак дар бораи худтон гап занед. шумо китоб мехонед, лекин маъношро намефаҳмед. шумо чанд солаед? чӣ кораед? шутобе ки ман бифаҳмам, баъд шумо да ҷавоб дода битонам. шумо чанд солаед? чӣ кораед? ва айни ҳол ба чӣ кор машғул ҳастед? шумо зан ҳастед ё мард?
супер. Ана бинед бародарҷон. ман шумода мехоҳам ки як хабари хуш бугум. настроентона хуб кунам. барои чӣ? барое ки бинед шумо 35 сола ҳастед ва ҳамин фаҳмиши оне ки китоб хондан метавонад ки зиндагии шуморо иваз кунад, фикронии шуморо иваз кунад. шумо дар якта мисле тиҳад ки ҳамун мисл оянда метавонад ки ҳаёти шуморо бисозад. ҳамин дар сари шумо аллакай омад ва шумо инҷаба мегӯед ки ман китоб мехонам лекин маъношро намефаҳмам. шояд сабаби асосияш ҳамин бошад ки шумо бисёртар ҳаматарафа умствина банд ҳастед. масалан хутон дар ҳамин ҷаен физически телатон дар ҳамин ҷае, лекин фикри шуморо дигар корҳои зиндагӣ банд кардагия. масалан зану фарзанду масалан фаъолияти коритон дигар чизо. ва ҳамин хелан вақте ки шумо китоб мехонед дохил мешед дар дохили китоб, лекин чӣ? лекин оҳиста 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 фикртон мепарад. наметавонед фикртонро дар як ҷо қапида. якум совети ман дар шумо чи ай? шумода ман мехоҳам тавсия диҳам ки ҳатман аввал барои он ки майнаи шумо дар як чизи нав дохил шавад, шумо бояд ки мозтона прокачат кунед. ва барои он ки шумо мозтона прокачат кунеду ҳамин мозги шумо информатсияи нава қабул кунад, шумо дар коре ки аввал бадантона прокачат кунед. ҳар саҳар 10 дақиқа ёки 15 дақиқа шумо просто метавонед ки пиёдагардӣ кунед ёки оҳиста оҳиста бидавед. главни ягон хел варзиш қати машғул шед, шутоби ки физически ҳамин бадани шумо хуни шуморо дар ҳаракат дорад. ва шумо да ма тавсия метиҳам ки вақте ки шумо китоб мехонед, ҳатман кӯшиш кунед ки китоба саҳар хонед. саҳар да мозги шумо тамоман ягон намуд информатсия надорад. озод аст, ором аст. ва вақте ки шумо варзиш мекунед, баъди варзиш вақте ки шумо китоб мехонед, вероятност бисёртар аст ки шумо ҳам китоба мефаҳмед. ва ман шумода тавсия метиҳам ки шумо аввалин дараҷа кӯшиш кунед ки ҳамон китобе ки мехонед, ози ҳамҷа ба китобе ки мехонед чӣ китоб аст, номаша нависед. ман шуморо тавсия метиҳам ки аввал шумо сар кунед аз китобое ки осонфаҳм ҳастанд. масалан ина якта кӯдак, мисол кӯдаки синфи 5 ёки кӯдаки синфи намедонам 6-7 китоба вақте ки мехонад маъниша мефаҳмад ку аз ана ҳамин хел китобҳои сар кунед ки маъниша фаҳмидан осон бошад. албатта вақте ки шумо дар зиндагӣ як кора кардесед ки тамоман дар ҳамон китобе ки хондесед дар вай рост намебиёяд, ҳамон чиза шумо омӯхт нестед, информатсияи нава мозги шуморо қабул карданаш бениҳоят душвор аст, вай омӯхта нестай. барои ҳамин шумода камтар қин мешавад. лекин шумо ҳамин кора давом диҳед. шумо давом диҳед, ҳатман ҳамин чиз оҳиста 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 шуморо бурда ҳамин хеле мекунад ки дигар бекитоб хондан наметавонед. ман просто мехоҳам ки аз таҷрибаи худам барои шумо гап занам. ман китоба хонданша не даже фаҳмиданша не даже хонданашда раздражат мешидам. да таво китобхониро бад медидам ки вообще намехостам ҳамин кора кардан. лекин китоб хонданро ман сар кардам ба хотири дигарон. мода дар кор буд ки дар гурӯҳ як кас китоб хонад барои дига мардум ва ман гуфтам ки фирӯз, агар ки теда дар кор бошад ки ҳамин привичкара, ҳамин одата дар шахсияти худат тарбия кунӣ, яъне одати китоб хондан, ба хотири худат намекунӣ, ҳамин кора биё ба хотири дигарон кун. барои худат намекунӣ, барои дигарон кун. ва барои дигарон ман ҳар рӯз хума маҷбур мекардам ки китоб бихонам. 10 дақиқа, бисёр не 10 дақиқа ҳар рӯз ман хума маҷбур мекардам ки китоб бихонам. ва ҳамин хел оҳиста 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 аввал дар ҳамин хел буд ки 10 дақиқа китобхонӣ барои ман ба монанди як рӯз буд. 10 таво азоб мекашидам ки ҳамин хел мешид ки дар сари китоб хоб мебурд. намешид, наметонистам, барое ки мозги ман ҳамин чиза омӯхта нестай. вай қабул намекунад. чизе ки вай намехоҳад, вай қабул намекунад. медонед, мо шумо
99% мардуми рӯи дунё ғуломи майнаи худашонанд, ғуломи мозги худашонанд. Барои чӣ? Барое ки мозги мо, майнаи мо дар бораи мо вай чизоеро медонад ки мо ин гапҳоро дар ҳеҷ ҷо гуфтагӣ нестем. Вай сиррои бузургтарина медонад ки мо ҳатто ҳамин суханҳо дар одами наздиктаринмон гуфтагӣ нестем. ва вай аз ҳамин истифода бурда мо шуморо фармон метиҳад. чизе ки ту мехоҳӣ вай намешавад, чизе ки ман мехоҳам ҳамон мешавад. мозги шумо естественно вақте ки танбал аст, вай ҳеҷ вақт намехоҳад ки аз зона комфортш бирояд. барои ҳамин ман шуморо тавсия метиҳам ки китоба хонед, аз китобҳои осонфаҳм, бениҳоят аз китобҳои сар кунед ки осонфаҳм бошад, ки ҳамин кӯдаки синфи 5-6 ҳамин хеле китобҳоро хонаду фаҳмад. аз ан ҳамин хеле китобҳоро хондан сар кунед ва вобаста ба ана ҳамин соҳае ки шумо китоб хондесед, вобаста ба ҳамин соҳа шумо кӯшиш кунед ки видео программоро тамошо кунед. Масалан, шумо ина китоб хондесед дар соҳаи личностни рост, дар соҳаи муваффақ шидан, дар соҳаи пешравӣ кардан. шумо китоби саҳиҳи бухорӣ, шумо китобҳои ҳадис мехонед. саҳиҳи бухорӣ ба фикрам ки китоби ҳадис аст. агар ки шумо китоби ҳадис мехонед, шумо дар аввалин дараҷа бинед, шумо дар аввалин дараҷа дар коре ки аз корои хурд сар кунед. Бинед, шумо ман шумода хеле тавсия метиҳам, шумо ҳаракат кунед ки вай китоби ҳадиса шарт несте ки шумо ҳамин аввалаш то ба охираш тезаш бихонед. Вай тамоман дига темае. Шумо дар як рӯз якта ҳадис хонед. Якта ҳадис хонед. Вес китоб дар кор нест, ё 5-6 варақ ё ки 2-3 варақ хондан дар кор нест. Дар як рӯз якта ҳадис хонед ва ҳамин ҳадиса кӯшиш кунед ки дар зиндагитон ҷорӣ кунед. Масалан, пайғамбармон дар ҳар як сухане ки мегуфт, дар ҳар як роҳнамоие ки мекард, вай якта савед медод. Як роҳнамоӣ мекард ки ана ҳамин корро ҳамин хел кардан дар кор, ана ин хел зиндагӣ кардан дар кор, ин хел рафтор кардан дар кор, ин хел гуфтор кардан дар кор, ин хел кирдор кардан дар кор. ва шумо вақте ки ин китоб барои тезхонӣ нест, ин китоби ҳадис, ин китоб барои амал кардан аст. ва шумо сразу китоби аввал то охирча мехонед, ягон чиз намефаҳмед, манам бошам намефаҳмам. шумо ҳамин китоба дар як рӯз якта ҳадис хонед ва ҳамин ҳадиса кӯшиш кунед ки мафҳумша фаҳмед, маъниша фаҳмед, ки дар ҳамин ҳадис маънии асосӣ дар чи аст ва шумо вақте ки ҳамин ҳадиса аз худ кардед, чӣ хел бояд ки дар зиндагии худатон внедрит кунед. фаҳмидед? ана ҳамин шумо ёд гиред. ҳамира бояд ки дар зиндагии худтон дар амал ҷорӣ кунед. любой китобе ки мо шумо мехонем, любой китобе ки мо шумо мехонем, мо ҳамаи вай китоба намефаҳмем. мо аз ҳар як китоб танҳо ҳамон чизеро ба даст мебиёрем ки айни ҳол дар ана ҳамин зинае ки ҳозир мо дар зиндагӣ қарор дорем, айни ҳол ана ҳамин ҳолате ки мо шумо қарор дорем, дар ҳамин ҳолат мо дар кораем. фаҳмидед? аз китоб мо ҳамаша намефаҳмем, ҳамон чиза мефаҳмем, аз худ мекунем ки айни ҳол барои мо дар кораем. ва ҳамон китобе ки шумо ҳозир хондесед, ҳавай агар шумо 1 сол пас хонед ё ки 10 сол пас хонед, шумо тамоман бо дига чизоша мефаҳмед, дига паҳлуоша мефаҳмед, аз худ мекунед. барое ки фаҳми шумо бо сол ба сол зиёд шидан мегирад, агар ки болои худ кор кунед. барои ҳамин шумо ин китоба шуморо тавсия метиҳам ки тез нахонед, ҳадаҳа нашед, ҳар рӯз як ҳадис хонед ва ҳавая кӯшиш кунед ки дар зиндагитон внедрят кунед. дӯсти ҷонӣ, ман шумода мехоҳам як чиз гап занам ки ин шахсият 35 сол дорад ва иродаша бин, духша бин чӣ қавӣ аст ки вай дар худаш дух пайдо кард, боварӣ пайдо кард. Ҳамин саволе ки дар назари шумо кӯдакӣ метовад, ҳамин савола дар намин эфир дар байни ҳама одам додестай, на ин ки ранги шумо ори мардума мазоқ кардестай. фаҳмидед?
вақте ки шумо савол надоред, ҳеҷ кас шуморо инҷа ба мисол ягон нафъ барои худатон намехоҳед гиред, ҳеҷ кас шуморо маҷбур намекунад ки дар эфир шинеду мисол ба ҳоли мардум ханед. ин кори шумо бениҳоят кори зиште бародарҷон. бародар ҳастед, хоҳар ҳастед, ин корро накунед. дар кор нестед барои худтона як гуноҳи дигар, як шахс дар ҳаққи шумо хафа мешавад, чӣ дар кора? дили як каса меранҷонед, баъд ҳаққуллоҳ ҳастае, мегӯян ин ҳаққулабд ҳастае. ҳаққуллоҳ ин ҳаққи худованд болои мо дорад. худованд бахшоянда аст, меҳрубон аст. вақте ки мо сидқан тавба кунем, худованд мо шуморо мебахшад. мо боварӣ дорем, мо мардуми мусалмон боварӣ дорем ин чиза. лекин ҳаққулабда, ҳаққе ки бандаи худо болои мо дорад, вая худованд намебахшад то он даме ки вай банда моро набахшад. худованд анам хел парламуча додагӣ аму бандада. вақте ки мо дили як каса мешиканем, ба ҳоли як кас механдем, вай одам нисбати мо дилаш мешиканад, нисбати мо хафа мешавад. шумо пага чӣ ҷавоб метиҳед? чӣ хел метавонед ки ин кортонда ҷавоб диҳед? Фирӯз, ассалом. Расскажи, что для тебя является секретом успеха. Ассалому алейкум, апаҷони ман. барои ман сири муваффақият, сири муваффақ шуданам ин, ҳар кас сири муваффақият ҳар хел мегӯяд. ман ҳозир шахсияти муваффақи бузург нестаму, лекин ман як чиза мехоҳам гап занам ки ман дар зиндагӣ яке аз шахсиятҳои муваффақ худама ҳисоб мекунам. шахсияти қадам шамон ба сӯи муваффақият. аз кадом ҳисоб? аз ҳисобе ки ман наставник пайдо кардам. ман шахсияте пайдо кардам ки вай маро роҳнамоӣ мекунад дар ҳама ҳолат. ба ман тавсия метиҳад ки чӣ хел рафтор кардам дар кор, чӣ хел кирдор кардам дар кор, чӣ хел сухан кардам дар кор. ва ман тарзи дуруст зиндагӣ карданро аз наставникам ёд гирифтам. бе устоз дар ягон соҳаи зиндагӣ мо пешравӣ карда наметавонем. ва ман сахт хурсандам ки дар ҳамин синни ҷавонӣ ман наставник ёфтам. ва наставник барои ман ҳама чиза меомӯзонад. яке аз сирри муваффақияти ман дар ҳамин аст ки ман шахсияте дорам дар зиндагӣ, шукри худо, ки дар бари ман аст ва маро роҳнамоӣ мекунаду маро дастгирӣ мекунад. фара, шумо нагуфтед ки шумо кӣ будед? номтона нависед як бор. ҳамаро хобу хаб шидан. марҳамат дӯстони азиз, бо ҳаста ягон саволи дигар? аллакай як соат зиёд чид эфир дем. ҳаст ягон саволи дигар? ки чӣ савол дорад, пешниҳод кунед. хорошо, савол набошад, дар охир як ду сухан гап мезанам. бинед дӯстони азиз, як ду сухане ки лозимӣ аст барои ҳар яки мо шумо. дар зиндагӣ шахсияте бошед ки нисбати тамоми мардум муҳаббат дошта бошед, ишқ дошта бошед, самимият дошта бошед. ин бениҳоят муҳим аст. вақте ки як шахсият қатъи шумо бад рафтор мекунад, ин ки будани шумо не, ин ки будани ҳамон шахсията нишон метиҳад. ин ки будани ҳамон шахсията нишон метиҳад. ва вақте ки шумо қатъи ягон шахсият гап мезанед, шумо ҳамин хел кунед ки баъди суҳбат кардани шумо қатъи ҳамин одам, баъди дохил шудани шумо ба зиндагии ҳамин одам, зиндагии ҳаваи одам беҳтар, хубтар шавад, рангин шавад. як умеди нав ҳамон одам пайдо кунад, боварияш зиёд шавад. ана ҳамин хел шахсият чидан дар кор дар зиндагӣ.
ва барои одамое ки ягон лоиҳа доранд, ҳаракат кардесанд, ягон мақсади бузург доранд, ягон орзуи калон доранд дар зиндагӣ, ман мехоҳам шумода гап занам ки ҳеҷ вақт таслим нашавед. ҳеҷ вақт таслим нашавед ҳангоми ҳазор маротиба шикаст хӯрдан. ҳеҷ вақт таслим нашавед ҳангоме ки 1000 нафар ба ҳоли шумо механдад, ҳангоме ки 1000 нафар дасташона тарафи шумо мекунанду мегӯянд ки ин чокнутиай. ҳамин хела мешавад. ҳеҷ вақт таслим нашавед. боз як бори дигар мехоҳам гап занам ки худованд дар зиндагии мову шумо ҳама чиза метиҳад. ҳама чизе ки мову шумода лозим аст. лекин барои соҳиб шудани он чизе ки мову шумо мехоҳем, мода дар кор аст ки аз тарафи худамон чизе ки лозим аст анҷом диҳем. ин ба монанди он аст ки деҳқон ғураи дарахтро мешинонад ё ки ниҳола мешинонад ва ана ҳамон ниҳола то ба охир, то калон шудан, соягӣ додан ё ин ки мева додан, деҳқон арақи ҷабин рехта нигоҳубин мекунад, масъулият ба оҳдаи хиш мегирад. деҳқон дарахта об метиҳад, гирча мулоим мекунад, масалан дору метиҳад, чизе ки аз дасти вай мебиёяд вай анҷом метиҳад. лекин ҳеҷ вақт деҳқон қудрати онро надорад ки вай дарахта калон кунад. ҳеҷ вақт деҳқон қудрати онро надорад ки вай дарахта мевадиҳанда кунад. ина худованд мекунад. лекин барои он ки худованд ин дарахта мевадиҳанда карду, ин дарахта калон карду соядиҳанда кард, деҳқон меҳнати худаша кард аввал. ва мо шуморам лозим аст ки дар зиндагӣ чизе ки мо мехоҳем ба даст биёрем, аввал он меҳнату ҳаракате ки аз ҷониби мо шинохтам фаришта, он меҳнату ҳаракате ки аз ҷониби мо лозим аст анҷом додан, ана ҳамон меҳнату ҳараката мову шумо кунем, баъдан таваккал кунем ба сӯи худованд. ана ҳамон вақта ман 200% барои шумо мехоҳам кафолат диҳам ки шумо тамоми мақсадотонда метавонед расида. тамоми мақсадотонда. амирбек саф. салом дӯстон, физҷон худтон шумо нигаҳбон бошед. ассалому алайкум ака амирбек ҷон. раҳмати калон шумода. раҳмат, миннатдор. ана ҳамин хел. ҳеҷ вақт таслим шудан дар кор нест ҳангоме ки дар аввали кор муваффақ намешед. ҳангоме ки ба шумо ҳеҷ кас бовар надорад. ҳеҷ вақт таслим шудан дар кор нест. ин кора ҳеҷ вақт накунед. ин фикри таслим шудана дар сартон ҳеҷ вақт ҷо накунед. медонед яке аз одатҳои шахсони муваффақ, одатҳои шахсони пешрафтатарини дунё дар чи аст? барои чи ва ё муваффақ шуда, яъне яке аз сирҳошон дар чи аст ки онҳо ҳеҷ вақт дар бораи ноком шудан фикр намекунанд. ҳеҷ вақт дар бораи ноком шудан фикр намекунанд. лекин барои ноком шудан, вақте ки нокомӣ мебиёяд ва ё тайёранд ки ме қабул кунанд, бо бихезан аз ҷойшон коршона давом диҳанд. ин шуморо ҳамин хел ҳаракат кунед, ҳатман пешравӣ мешавад. ҳатман дар зиндагитон он чизе ки мехоҳед мебиёяд. ман бовар дорам ина. агар ки ягон нафе расонда бошам дар ин тӯли аз 1 соат зиёд ки бо ҳам ҳастем, бениҳоят хурсанд ҳастам. ҳар рӯзи худо дар хизмати шумо ҳастем дӯстони азиз. саломат бошед, худатонро нигаҳ кунед, шахсияти худатонро созед, ба сӯи орзуҳо ва мақсадотон ба боварии комил ҳаракат кунед ва як рӯз не як рӯз шумо ҳатман муваффақ мешавед. худованд нигаҳбонатон бошаду ёру мададгоратон. то боздид, то эфирҳои баъдӣ.